ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарова. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар шаҳри Душанбе чанд иншооти ҳаётан муҳим мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. аз ҷумла субҳи имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустаме Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт лисеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. лисеи мазкур аз 4 бинои ба ҳам пайвасти 4 ошёна иборат буда, барои 1440 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. 20 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. баъд аз бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароитҳои фароҳамгардида дар муассисаи нави таълимӣ аз наздик шинос шуданд. мавриди зикр аст ки таълимгоҳи замонавӣ дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни бошукӯҳи миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сохта ба истифода дода шуд. тибқи лоиҳа литсеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе барои 1440 нафар хонанда дар 2 баст аз тарафи соҳибкори ватанӣ Абдураззоқ Саидов, муассиси ҷамъияти саҳомии кушодаи Авитсена бунёд шуда аз 4 бинои ба ҳам пайвасти 4 ошёна иборат аст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз аз солҳои аввали истиқлолияти давлатӣ ба соҳибкорону ғамхориҳои хоса менамоянд. маҳз дастгириҳо ва талошҳои беандозаи пешвои муаззами миллат буд, ки дар давраи истиқлолияти давлатӣ соҳибкорӣ рушди беандоза намуд. ба ҳамагон хуб маълум аст, ки дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат симои пойтахти азизамон куллан дигар шудааст. таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои рӯзафзуни раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ моҳи соҳибкорон рӯҳбаланд месозад. барои сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти ҷумҳуриямон иқдом гирифтаем, ки ҳамчун тӯҳфа як муассисаи давлатии омӯзишӣ дар шаҳри Душанбе бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ бо синфхонаҳои барҳаво барои хонандагони болаёқатро ба истифода диҳем. минбаъд низ мо соҳибкорон дар фазои сулҳу суботи комил ва таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии мамлакат ва раиси шаҳри Душанбе кору фаъолият намуда ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии азизамонро бо дастовардҳои шоёни меҳнатӣ пешвоз гирем. муассисаи нави таълимӣ дорои 37 синфхонаи барҳаво аз ҷумла кабинетҳои фаннии химия, физика, биология, астрономия, геометрия, табиатшиносӣ, математика, ҷуғрофия, синфхонаҳои компютерӣ, омодагии дифои ҳарбӣ, мусиқӣ ва хореографӣ, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. ҳамчунин дар литсей ҳуҷраҳои озмоишгоҳ мавҷуд аст ва барои дар амал гузарондани таҷрибаҳои гуногун асбобу айёниятҳои дарсӣ насб гардидааст. бо дар назардошти омӯзиши вазъи равонӣ ва ҳифзи саломатии хонандагону омӯзгорон дар муассиса ҳуҷраҳои алоҳидаи равоншиносӣ ва тиббӣ сохта шуданд, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии кӯмаки аввалияи тиббӣ муҷаҳҳаз мебошанд. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар муассисаи таълимии нав ба ҳунаромӯзии хонандагон низ таваҷҷӯҳи хоса равона шуда синфхонаҳои барҳавову алоҳидаи таълимии меҳнат барои писарон ва духтарон, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин аст, таъсис дода шудааст. дар синфхонаҳои мазкур хонандагон дуредгарӣ, кандакорӣ, духтани сару либос ва тарзи омода намудани ҳар гуна таомро меомӯзанд. инчунин дар муассисаи навбунёд маҳфили шоҳмодбозӣ амал мекунад, ки аз машғулиятҳои дӯстдоштаи зеҳнӣ барои хонандагон аст.
барои дӯстдорону алоқамандони санъати тасвирӣ синфхонаи алоҳидаи дарсӣ ки дар он нозукиҳои расомӣ омӯзонда мешавад ташкил гардидааст. ҷиҳати аз бар намудани технологияи муосир синфхонаи технологияи иттилоотӣ бо дастгоҳҳои корӣ таъмин мебошад. дар умум дар литсеи мазкур муосиртарин шароит барои илмомӯзӣ аз ҷумла видеопроектор бо тахтаҳои электронӣ мавҷуд буда раванди таълим ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ карда шудааст. طبق دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان از طرف شرکت ما تصمیم گرفتیم که یک مؤسسه زمانوی برای نسل آینده ساخته به استفاده دهیم و چنینی که می‌بینید این لایحه مؤسسه مذکور نظر به دیگر مؤسسه‌ای که هستند کلاً فرق می‌کند. من منتداری بی‌نظیر خود را به رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی بیان نمودنیم که اون پیشنهادی که از طرف ما شد با گرمی قبول گردید. با خوشنودی گفته میتوانم که این بنای مذکور و یک تحفه سزاوار میشود بهر جشن 30 سالگی استقلالیت جمهوری عزیزمان و من بار دیگر با پیشوای معظم ملت با رئیس شهر دوشنبه منتداری بی‌نظیر خود را بیان نمودم برای آن فضای خوبی صاحبکاری که برای ما صاحبکاران مهیا شده است. جواباً به این غمخواری که از طرف رهبر دولت به ما صاحبکاران وطنی کرده می شود تمام آن قوه و هنری که داریم بهر آبادی شهر عزیزمان وطن و ملت خودمان روانه می نماییم. бо мақсади баргузор намудани ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни фарҳангию оммавӣ маҷлисгоҳи боҳашамат бо 340 ҷойи нишаст сохта шудааст. толори барҳавои варзишии литсей барои бозиҳои волейбол ва баскетбол пешбинӣ гардида ошхонаи замонавӣ дорои 200 ҷой мебошад. дар китобхонаи муассиса 5000 нусха адабиёти таълимию бадеӣ мавҷуд аст ки хонандагон имкон доранд аз ин ганҷинаи бебаҳо бо самар истифода намуда дониши худро сайқал диҳанд. барои таъмини шароити созгори мутолиаи китоб толори барҳавои хониш бо 100 ҷойи нишаст ва китобхонаи электронӣ бо 15 компютери ба интернет пайваст мавҷуд аст. қобили таъкид аст ки дар муассисаи нави таълимӣ дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамкории зич бо оила низ ба роҳ монда шудааст. муассисаи давлати таълими литсей рақами 4 барои хонандагони болақути шаҳри душанбе бо стандартҳои муосири меъморӣ бунёд гардидааст. муассиса барои 720 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардидааст. дар таълимгоҳ муосиртарин шароит барои хонандагон фароҳам оварда шудааст. миннатдорӣ аҳли коллективро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустам эмомалӣ мерасонам ва дар партави сиёсати хиратмандонаи маорифпарварони пешвои миллат мо омӯзгорон ва хонандагон баҳри боз ҳам баланд бардоштани савияи дониши хонандагон кӯшиш намуда бар он харҷ метавонем дар оянда насли наврасро дар зери шиори тарбияи шаҳрванди шоистаи замон тарбия намоем. аснои шиносоии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ ва тарҳи бинои муассиса баҳои баланд дода иқдоми созандаи соҳибкори ватаниро намунаи ибрату шоистаи таҳсин арзёбӣ карданд. бо дар назардошти эълон шудани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри душанбе равияи таълим бештар ба омӯзиши илмҳои табиӣ ва риёзӣ ба роҳ монда шудааст ки ин усули муосири илмомӯзӣ барои сайқал додани тафаккури техникии хонандагон мусоидат мекунад. албатта ин иншоот ин муассисаи таълимӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон ва ба хотири 20-солагии омӯзиши фанҳои табиӣ риёзӣ ба фаъолият шурӯъ намудааст ва мо ҷомеаи омӯзгорӣ ман кормандони муассисаи таълимӣ кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар ҷавоб ба ин ғамхориҳои пешвои миллат дар тарбияи насли наврас дар тарбияи ояндаи тоҷикистони азиз як саҳми арзандае гузошта бошем. дар саҳни муассисаи таълимӣ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим майдончаи муосири варзишӣ сохта шудааст ки дар он хонандагон ҳар гуна машғулиятҳои варзишӣ мегузаронанд.
ба иттилои масъулон дар литсеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе барои таълиму тарбияи хонандагон 50 нафар омӯзгори соҳибтахассус кору фаъолият менамоянд. ёдовар мешавем ки барои боз ҳам беҳтар намудани шароити таҳсил ва фароҳам овардани имкониятҳои замонавии таълим дар партави сиёсати инсонпарварона ва илмдӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳудуди пойтахти мамлакат аз соли 2017 то соли 2020 сохтмону навсозии 24 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 15466 нафар хонанда дар як баст ба анҷом расида мавриди истифода қарор гирифтанд. дар соли 2021 бошад ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлоли давлатӣ 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 6380 хонанда дар як баст дар шаҳри Душанбе сохта шуданд. طبق نقشه کارهای ساختمانی و بنیادی در 15 مؤسسه دیگر تعلیمی که برای 14414 نفر خواننده در یک بست پیش بینی شدند با در نظر داشت طلبات زمان ادامه دارند. بنیاد مؤسسه های نو و زمانوی تعلیمی طی سالهای اخیر در حدود شهر دوشنبه به سابقه بوده. مقصد از ساختن چنین تعلیمگاه های معاصر فراهمسازی شرایط ارزنده برای تعلیم و تربیت نسل آینده است. باعث افتخار است که در عرفه 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ما صاحب چنین یک مؤسسه تعلیمی زمانوی گشتیم. ما وعده می‌دهیم که در چنین مؤسسه تعلیمی دولتی که تمام شرایط‌ها را دارست به خوانندگان دانش مکمل داده فرزندان صادق به وطن را تربیت نماییم. طبق نقشه تقویمی ما آموزگاران فنی تعلیم مهنت برای دختران تصمیم گرفته‌ایم که بهر بلند برداشتن دانش و جهانبینی و برای احیا نمودن هنرهای مردمی به خوانندگان در رفت درس یک چند هنرهای ملی را آموزانیم. از قبیل اینها پختن خوراک‌های ملی، گلدوزی و زردوزی، نقاشی و طراحی. با اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم حسین امامعلی برای ساخته و استفاده دادن چنین بنای زمانوی میناداری خود را می‌رسانیم و رسالت ما آموزگاران در آن است که صفت تحصیلات را بلند برداشته خوانندگان بالای قدر را تربیت نمایند. هدف از بنیاد و در عرفه سال نو تحصیل با استفاده سپردن باز یک مؤسسه نو تعلیمی در شهر دوشنبه این ادامه منطقی سیاست معارف پرورانه رهبریت حکومت جمهوری تاجیکستان برای رشد ساحه معارف و با این واسطه بهتر نمودن سطح و صفت تحصیلات، جاری کردن اصولهای نو تعلیم و تربیت خوانندگان بالیاقت در روحیه علم دوستی می باشد. صحن و اطراف انشاءات سبزکاری شده با گل و بوته‌های موسمی آرایشی زینت یافته است. در عرفه جشن ملی و فرا رسیدن سال نو خوانش امروز همچنین با اشتراک پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در کوچه میرزا ترسونزاده پایتخت مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای ناحیه اسماعیلی سامانی شهر دوشنبه مورد بهره برداری قرار داده شد. این مؤسسه نیز دارای بهترین شرایط و امکانیت‌های علم آموزی بوده. در دو بست 2560 خواننده را به تعلیم فرا می‌گیرد. 20 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар кӯчаи мирзо турсунзодаи пойтахт муассисаи давлатии таълимии гимназияи ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои хуштарҳу замонавии гимназия аз се қисмати чорошона бо таххона иборат буда барои 2560 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. муассисаи нави таълимӣ дар доираи ҳидоятҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ роҳбари гурӯҳи корхонаҳои ғайюр акбар ғуломов бо харҷи 42 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст.
президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид ва шиносоӣ бо шароити нави таълимӣ дар ин муассиса ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода иқдоми соҳибкори ватаниро намунаи ибрат арзёбӣ карданд. сохтмони бинои таълимӣ дар шаҳри душанбе соли 2018 оғоз шуда корҳои бунёдкорию паймонкориро мутахассисони гурӯҳи корхонаҳои ғайюр бо сифати баланд ба анҷом расонданд. лоиҳаи иншоот аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш омода гардидааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ аз 100 то 150 нафар мутахассиси маҳаллӣ бо ҷои кор ва маоши хоб таъмин буданд. бинои нави гимназияро мо кормандони гурӯҳи корхонаҳои ғайр дар асоси ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон бо риояи талаботҳои муосир бунёд кардаем. дар рафти корҳои сохтмонӣ асосан сокинони маҳаллӣ ба ҷои кор ва маоши хуб таъмин гардонем. бинои хуштарҳу таълимӣ дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ оид ба бартараф намудани 17 манзили истиқоматӣ дар кӯчаи мирзо турсунзода бо ҷуброн намудани 8 миллион сомонӣ ва дар маҷмӯъ 42 миллион сомонӣ дар ҷои онҳо бунёд карда шудааст. гурӯҳи корхонаҳои ғайюр ҳамеша кӯшиш менамояд ки дар иқдомҳои созандагӣ дар мамлакат самгузор бошад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳи бинои нави таълимиро дар арафаи соли нави хониш ва ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфаи арзишманд барои хонандагону омӯзгорони пойтахти мамлакат маъни дод карданд. бинои нави муассисаи таълимӣ дар пойтахти мамлакат дорои 52 синфхонаи таълимӣ бо 13 кабинети фаннии муҷаҳҳаз бо шароити муосири донишомӯзӣ аз ҷумла химия, биология, математика, физика, технологияи иттилоотӣ, география, озмоишгоҳҳо ва таълими меҳнат барои духтарону писарон мебошад. омӯзиш дар ин даргоҳи маърифат бо забонҳои тоҷикию русӣ ба роҳ монда шуда 70 нафар омӯзгори бо таҷриба ба таълиму тарбияи хонандагон ҷалб карда шудааст. дар арафаи таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфаи арзандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба аҳли маърифчони пойтахт сокинон ин муассисаи таълимӣ ки ба тамоми меъёрҳои замони муосир ҷавобгоҳ аст мавриди истифода қарор доданд. дар муассисаи таълимӣ кабинетҳои фаннӣ, озмоишгоҳҳо ва тамоми таҷҳизотот муҷаҳҳаз гардонида шудааст. мо аҳли коллективи гимназия ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ кӯшиш менамоям ки дар тарбияи насли наврас саҳми арзанда гузорем. китобхонаи барҳавои гимназия дорои наздики 10 000 адабиёти гуногуни таълимию бадеӣ буда толори хониши он дар асоси меъёрҳои мавҷуда ташкил гардидааст. гимназия ҳамзамон дорои маҷлисгоҳ бо 110 ҷои нишаст, ошхона барои 210 нафар ва нуқтаи тиббӣ мебошад. дар муассисаи нави таълимӣ бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби хонандагон ба намудҳои гуногуни варзиш толори барҳавои варзишии зимистона ва майдончаи бозии тобистона ташкил гардидааст. оғози соли таҳсили имсола ба рӯзи рост омад ки мо ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистонро ҷашн мегирем. мо маорифчиёну толибилмон ҳамеша бояд кӯшиш намоем ки ба қадри меҳнати бинокорону сохтмончиён ва таваҷҷӯҳу дастгириҳои роҳбари ҳукуматамон расида тавонем. мо омӯзгоронро мебояд аз адабиётҳои навин, аз техникаи муосири имрӯза истифода карда соатҳои дарсии худамонро ба талаботи замона ҷавобгӯ ба роҳ монем ва барои тарбияи шоистаи насли замон ҳиссагузор бошем. аснои шиносоӣ бо шароити таҳсил дар гимназия пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба омӯзгорону дигар масъулон барои ҷалби ҳарчи бештари таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба омӯзиши донишҳои муосир ва технологияи замонавӣ дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. имрӯз шодию нишоти мо омӯзгорони гимназияи ноҳияи исмоили шомонӣ шаҳри душанбе ҳадду канор надорад. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мо муяссар гардид ки фаъолияти минбаъдаамонро дар бинои наву замонавии таълимӣ идома диҳем.
این تحفه ارزشمند است بهر ما آموزگاران در عرفه جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان. از این دستگیری و غمخواری های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ما آموزگاران جوان روح و الهام تازه گرفته وعده میدیم که نسل نورس را در روحیه خویشتنشناسی، پاس داشتن ارزش‌های ملی، وطن دوستی تربیت نموده در رشد و نموی ساحه معارف سهم ارزنده خویش را گذاریم. با پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی منتداری خود را بیان می‌کنم. من از آن افتخار می‌کنم که در مؤسسه زیبا و برهوا تعلیم و تربیت می‌گیرم و من وعده می‌دهم که با بهای الله مؤسسه را ختم نموده با خلق وطن عزیزم صافدلانه صمیمانه خدمت می‌نمایم. ما نسل نورس امروز شاد از آن هستیم که با تشبوس پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در چنین مؤسسه نو زمانوی مجهز با تمام تکنولوژی معاصر تحصیل میکنیم. وعده میدهیم که با بهای خوب و اعلی تحصیل نموده برای پیشرفت وطن عزیز خود سهمگزار باشیم. پیشوا را ما معظم صدر شایان دیده ایم، سروری ارزنده در هر دور و دوران دیده ایم. شهره و معروف اندر عرصه دنیا شده است، نیکنامی های او از لطف یزدان دیده ایم. با مقصد تحلیل سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی و در دایره دستور هدایت‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان جمعیت دارای مسئولیتش محدود غیرسیمین با تشبوس اکبر غلاموف تصمیم گرفتم که در کارهای سازندگی و آبادانی کشورمون در شهر دوشنبه در ناحیه اسماعیل سامونی یک مؤسسه تعلیمی بنیان نمایند. در آینده نیز ما جوانان کوشش میکنیم که در کارهای سازندگی و آبادانی کشورمون سهم باسازی خود را گذاریم. امروز در حدود ناحیه اسماعیل سامانی پایتخت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی همچنین بینای ریاست انداز در شهر دوشنبه و نظارت انداز در ناحیه اسماعیل سامانی را مورد بهره برداری قرار دادند. این بینای نو زمانوی تحفه ارزنده حکومت و کارمندان ساحه دانسته می شود. 20 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои раёсати андоз дар шаҳри душанбе ва нозироти андоз дар ноҳияи исмоили сомониро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. масоҳати умумии бино 3,14 метри мураббаъро ташкил дода фармоишгари иншоот кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди стройкомплекс ва лоиҳакаш ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди проект инвест мебошад. иншооти навбунёд аз таҳхона ва 5 ошёна иборат буда дар ошёнаи якум толори хизматрасонӣ ба шаҳрвандон андозсупорандагон ва маҷлисгоҳ бо 120 ҷои нишаст ҷойгир мебошад. бинои раёсати андоз дар шаҳри душанбе ва нозироти андоз дар ноҳияи исмоили сомонӣ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни миллӣ 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардида барои 110 нафар корманди соҳа шахсони воқеӣ ҳуқуқӣ соҳибкорони инфиродӣ ва андозсупорандагон шароити хуби кору хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. барои мо кормандони мақомоти андоз дар шаҳри душанбе боиси ифтихори беандоза ва сарфарозист ки имрӯз бинои нави раёсати андоз дар шаҳри душанбе бевосита аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавриди истифода қарор дода шуд. шароити хуби корӣ имкон медиҳад ки кормандони мақомоти маъмуркунонии андоз ва хизматрасонӣ ба шаҳрвандон ва андозкунандагонро беҳтар ба роҳ монанд. дар баробари ин дар сатҳи замонавӣ ба роҳ мондани хизматрасонӣ имкон медиҳад ки андозкунандагон ӯҳдадориҳои андози худро сари вақт ва ба мақомоти андоз ташриф наоварда хароҷоти зиёдатӣ накарда иҷро намоянд.
кормандони мақомоти андоз дар шаҳри душанбе аз чунин дастгириҳои сардори давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рӯҳбаланд гардида кӯшиш менамояд ки вазифаҳои ба зиммаашон гузошташударо хубтару беҳтар иҷро намоянд. ҳамзамон насби дастгоҳу таҷҳизот ва барномаҳои муосири соҳавӣ имкон медиҳад ки шаффофияти фаъолияти нозироти андоз дар муносибат бо андозсупорандагон таъмин карда шуда бидуни омили инсонӣ ва бо сарфаи вақт пешниҳоду гирифтани маълумот оид ба фаъолияти молиявию уҳдадориҳои андозсупорӣ анҷом дода шавад. Инчунин соҳибкорон имкон доранд бо истифода аз шабакаи интернет эъломияҳои худро ба тариқи электронӣ пешниҳод намоянд, санадҳои муқоисавӣ тартиб диҳанд, ҳисобварақаи худро аз назар гузаронанд, бо санадҳои меъёрию ҳуқуқии қонунгузории андоз ки дар сомонаи кумитаи андоз ҷойгир карда шудаанд шинос шаванд. имрӯз бо иштироки пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон бинои нави раёсати андоз дар шаҳри душанбе мавриди истифода қарор дода шуд ки барои тамоми кормандони мақомоти андоз ифтихори беандоза мебошад. дар бинои нави раёсати андоз дар шаҳри душанбе ва нозироти андоз дар ноҳияи исмоили сомонӣ барои кормандони мақомоти андоз шароити мусоид ҷиҳати иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ ва барои андозпорандагон ҷиҳати иҷрои ӯҳдадориҳои андозӣ имкониятҳои замонавӣ фароҳам оварда шудааст. шароити фароҳам овардашуда барои дастгирии соҳибкорӣ ва ғанӣ гардонидани буҷети давлатӣ мусоидат хоҳад намуд. кормандони мақомоти андоз аз чунин дастгириҳои сардори давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон изҳори миннатдорӣ намуда кӯшиш менамоянд ки дар ҷавоб ба чунин ғамхориҳо хубтару беҳтар фаъолият намуда тамоми дониш ва малакаи худро барои ҷамъоварии саривақтии андозҳо ва дар сатҳи замонавӣ ба роҳ мондани хизматрасонӣ ба андозпорандагон корҳои тавзеҳотии фаҳмондадиҳӣ равона намоянд. иншоот бо тарҳу услуби хоси меъморӣ бунёд карда шуда ҳамзамон саҳни он бо гулу бута ва ниҳолҳои ороишию сояфкан обод гардидааст. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ифтитоҳи иншоот ва шиносоӣ бо шароити кормандон ба кори босифати сохтумончиёну лоиҳакашон баҳои баланд доданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истифода супоридани иншооти навро дар арафаи таҷлили ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба кормандони соҳа табрик намуданд. мо кормандони ширкати ЖРМ стройкомплекс сохтмони иншоотро ба уҳда доштем. сохтмони иншооти нозироти андози ноҳияи исмоили сомонӣ дар шаҳри душанбе бо ҷалби коргарони маҳаллӣ сохта ба истифода дода шудааст. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баъди шиносоӣ бо шароити корӣ дар бинои раёсати андоз дар шаҳри душанбе ва нозироти андоз дар ноҳияи исмоили сомонӣ ба кормандони соҳа дастуру ҳидоятҳои муфид дода таъкид намуданд ки сатҳи хизматрасониро ба андозсупорандагон дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон ба роҳ монда барои ғанӣ намудани буҷети давлатӣ бо масъулияти баланд ва поквиҷдонона фаъолият намоянд. имрӯз дар шаҳри душанбе ҳамчунин бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бинои шӯъбаи кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонии пойтахт мавриди истифода қарор гирифт. мавриди баҳрабардории қарор гирифтани бинои шӯъбаи кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонӣ ва он ҳам бо иштироки бевоситаи пешвои миллат масъулияти кормандони соҳаро дар иҷрои вазифаҳои хизмати давлатӣ афзун хоҳад кард. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. 20 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бинои шӯъбаи кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанберо ба истифода супориданд. таъкид бояд шуд ки пас аз соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шароити арзандаи фаъолият ва зиндагӣ фароҳам оварда шуда дар ин самт пайваста чораҳои мушаххас андешида мешавад. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои шӯъбаи кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе ва он ҳам бо иштироки бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулияти кормандони соҳаро
дар иҷрои вазифаҳои хизмати давлатӣ афзун намуда ба беҳдошти сатҳи зиндагии онҳо низ мусоидат менамояд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ифтитоҳи иншоот ва мулоқот бо кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро ба хизмати софдилонаю содиқона бар нафъи халқу ватан ва саҳмгузорӣ намудан дар пойдории сулҳу субот, истиқлоли давлатӣ ва арзишҳои миллӣ раҳнамун сохтанд. иншоти нави ҷашние ки дар доираи тадбирҳои идонаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар шаҳри Душанбе мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, бинои баландошиёнаи меҳмонхонаи Сафои Душанбе аст. ҳангоми ифтитоҳи ин иншоот роҳбари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онро тӯҳфаи арзандаи ҳукумат ба сокинон ва меҳмонону сайёҳон дар солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ маънӣ дод карданд. зеро меҳмонхона беҳтарин шароиту имкониятҳои хизматрасониро доро мебошад. 20 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт меҳмонхонаи Сафо Душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. меҳмонхонаи чорситорадор бо тарҳи муосир ва бо назардошти санъати меъмории миллӣ аз тарафи ширкати Декор Инвест ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд карда шудааст. иншооти замонавӣ аз 13 ошёна иборат буда, дорои 86 ҳуҷра мебошад. ошёнаи 12-уми бино барои қабули меҳмонони олиқадр пешбинӣ шуда, дар он шароити беҳтарин фароҳам мебошад. дар ин ошёна барои қабулҳои расмӣ дар сатҳи намояндагони воломақоми кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ имконият мавҷуд буда, сатҳи баланди хизматрасонӣ барои буду бош ва истироҳати меҳмонон аз қабили ҳамом, ошхонаи алоҳида, утоқҳои фароғатӣ ва ғайра ташкил гардидааст. дар ошёнаи 13-уми бино бошад барои меҳмонони олиқадр қаҳвахонаи дорои беҳтарин шароит ва айвонча барои тамошо намудани зебоиҳои шаҳри Душанбе бунёд кардаанд. ҳамаи ҳуҷраҳои меҳмонхона бо лавозимоти зарурӣ аз қабили рахти хоб, ҷевон, телевизорҳои замонавӣ ва ғайра таъмин гардида, ҷавобгӯ ба стандарти байналмилалӣ мебошанд. бунёди меҳмонхонаи нав бо шароити арзандаи қабул дар пойтахт рушди бештари соҳаи сайёҳии мамлакатро таъмин менамояд ва дар ин замина 80 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гардидааст. خیلی خرسند هستم که از جانب رهبریت دولت و حکومت مملکت به صاحبکاران وطنی پیوسته دستگیری می‌یابند و صاحبکاران با بنیاد نمودن انشاءات گوناگون شماره زیادی ساکنان شهر را با جای کار دائمی تامین می‌کنند. ما هم در همین زمینه از جمله دختران شهر دوشنبه امروز صاحب جای کار دائمی گردیدیم. البته در مهمانخانه زمانوی صفا دوشنبه برای ما در این انشاءات با حشمت و جوابگو به استاندارد بین‌المللی کار کردن باعث افتخار می باشد. با ما از جانب شرکت دکور اینوست نظام کار و طرز خدمت رسانی در مهمانخانه آموزانده شد. منتداری خود را به تشکیل کنندگان و رهبریت دولت بیان می نماییم. ضمن شناسایی با شرایط بنا به پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که در مهمانخانه 4 ستاره‌دار امکان است در یک وقت به 135 نفر خدمت رسانیده شود. در بنای معاصر همچنین مجلسگاه با 85 جای نشست، تالار مشورتی، طربخانه برای قبول 80 نفر، قهوه‌خانه و دیگر اتاق‌های یاری رسان تشکیل کرده شده است. دالان، لیفت، اینچنین حجره‌ها و دیگر انشاءات مهمانخانه با استفاده از مصالح بلندصفت ساختمانی با اصول معماری ملی، البته با نظرداشت طلبات زمان کنونی، نقشبندی و گلکاری شدند که صنعت بلند تاجیکان را در بناکاری بازگو می‌کند. لایحه مهمانخانه صفا دوشنبه از جانب کارمندان کارخانه واحد دولتی پژوهشگاه علمی تحقیقاتی لایحه‌کشی دوشنبه شهرساز تهیه کرده شده است. ما در وقت تهیه لایحه مهمانخانه صفا دوشنبه کوشش کردیم صنعت معماری ملی را استفاده نماییم. در هر یک آشیانه، دالان و حجره‌های مهمانخانه نقش و نگاری ملی، همچنین منظره‌های زیبای تاجیکستان، انشاءات تاریخی و دیگر موضوع‌های که تاریخ قدیمه داشتن تاجیکان را انعکاس می‌کند تصویر کرده شدند و این برای معرفی تاجیکان همچون ملت دارای تمدن قدیمه و تاجیکستان همچون کشور زیبا
дорои мавзеъҳои зиёди сайёҳӣ муҳим мебошад. ҳашамати бинои Сафо Душанбе ва зебоиҳои атрофи он зебоии ин гӯшаи пойтахти мамлакат шаҳри Душанберо таъмин менамояд. корҳои сохтмониро дар иншоот ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Декор Инвест бо ҷалби беш аз 300 нафар сохтмончии маҳаллӣ анҷом додааст. барои мо соҳибкорон дар ҷумҳурӣ имконияти хуби кору фаъолият фароҳам оварда шудааст. бахусус дар шаҳри Душанбе барои тараққӣ додани тиҷорат ҳама гуна шароитҳо мавҷуд мебошад. бо таваҷҷӯҳ ба дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, мо ба дастовардҳои назаррас ноил гардида кӯшиш дорем дар рушди бештари мамлакат бахусус шаҳри Душанбе саҳми худро гузорем. мо бо истифода аз имконият дар як давраи кӯтоҳ дар давоми амагӣ 2 сол тавонистем чун як меҳмонхонаи замониро сохта ба истифода диҳем. мо дар вақти иҷрои корҳои сохтмонӣ кӯшиш кардем ба сифати кор аҳамияти аввалиндараҷа зоҳир намудем, то ки иншоот солҳои зиёд хизмат расонад. ҳамаи масъулияти сохтмонӣ дар бино истифода гардида масъулияи ватанӣ буда дорои сертификати сифат мебошад. мебели дар меҳмонхона истифодагардиро мо танҳо бо дастрас намудани чӯби тахта худамон истеҳсол намудем. низоми кор яъне хизматрасонро дар меҳмонхона бо талаботи байналмилалӣ мутобиқ намудем. ёдовар мешавем ки корҳои сохтмонӣ дар меҳмонхонаи Сафо Душанбе моҳи октябри соли 2019 баъди гузоштани санги асос аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оғоз гардида дар як давраи кӯтоҳ, яъне дар вақти муайян шуда бо сатҳ ва сифати баланд ба анҷом расонида шудаанд. маврид ба таъкид аст ки дар баробари меҳмонхонаи замонавии Сафо Душанбе дар шаҳри Душанбе сохтмони боз 12 меҳмонхонаи дигари 4 ва 5 ситорадор идома дорад. бунёди чунин иншооти муҳими хизматрасонӣ дар пойтахт ба хотири дар сатҳи баланд қабул намудани меҳмонони хориҷӣ дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ, аз ҷумла ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои созмони ҳамкории Шанхай ва иҷлоси шӯрои сарони давлатҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ роҳандозӣ гардидааст. корҳои сохтмонӣ аз рӯзи гузоштани санги асос аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ то ба анҷом танҳо бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ иҷро шудаанд. ороишоти намои беруна дохили бино ва дигар иншоотҳои ёриясони меҳмонхонаро пурра ороишгарони ҷумҳурӣ ки маҳорати баланди наққошию ороишгарӣ доранд иҷро намудаанд. яъне барои бунёди меҳмонхонаи Сафо Душанбе мо аз хориҷи мамлакат мутахассис даъват накардем. лифт ва дигар таҷҳизотҳои техникиро низ мутахассисони ҷамъияти Декор Инвест васлу насб намудаанд. дар ин мавзеъ ҳамчунин аз тарафи кормандони ширкати Декор Инвест дар масоҳати 5 гектар дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе бунёди шаҳраки замонавӣ бо биноҳои истиқоматию хизматрасонӣ, муассисаи таълимӣ барои 640 хонанда, муассисаи томактабӣ барои 150 кӯдак, майдончаҳои варзиш, майдонча барои бозии кӯдакон, айвону гулгаштҳои истироҳатӣ ва таваққуфгоҳ бо фароҳам овардани шароити хуб барои зиндагии сокинон идома дорад. طبق اطلاع از 21 بینای استقامتی در شهرک بنیاد شونده در 4 بینا که عبارت از 160 حجره بوده مساحت منزل زیست 16000 متر مربع را تشکیل می‌دهد آماده بهره برداری میباشد. 6 بینای استقامتی دیگر باشد تا آخر سال روان به استفاده داده میشود. در باقی مانده انشاءات از جمله مؤسسه‌های تعلیمی میانه عمومی و تا مکتبی، ورزشی و فراغتی شهرک کارهای ساختمانی ادامه دارند. бахшида ба 30 солагии истиқлоли давлатӣ 2 бинои баландошонаи истиқоматиро сохта ба истифода додем. ҳоло бошад дар шаҳраки Шахтулузор боз 4 бинои дигар омодаи баҳрабардорӣ мебошад ва дар 6 бинои дигар то охири ҳамин сол корҳои сохтмонӣ пурра ба анҷом расонида мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкори маҳаллӣ ҷиҳати саҳм гузоштан дар рушди соҳаи сайёҳӣ ва ободии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе баҳои баланд дода масъулинро ба истифодаи самараноки имконоти мавҷуда дар меҳмонхона ҳидоят намуданд. равшании атрофи биноро чароғакҳои гуногун ҳаҷму гуногун шакл дар сутунпояҳои баландиашон аз ҳамдигар фарқкунанда таъмин менамоянд. худи бино ҳам пурра чароғон мебошад ва рангорангию ҷилои ба меҳмонхона хос ки дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе оид ба равшаннамоии бинову иншооти пойтахт таъмин гардидааст диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб мекунад. иншооти муҳими дигаре ки дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар шаҳри Душанбе ба истифода дода шуд, бинои нави Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад.
این بنا با طرح و شکل معاصر در مرکز پایتخت با هدایت‌های به‌واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان قامت افراخته، دارای امکانات فراخ فعالیت برای تمامی کارمندان دستگاه مرکزی و ساختارهای زیرتابع وزارت مالیه مملکت به حساب می‌رود. تفصیلات در گزارش نوبتی ما. 20 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар кӯчаи фотеҳ ниёзии ноҳияи исмоили сомонии пойтахт бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ки бо тарҳу шакли муосир дар маркази пойтахт бо ҳидоятҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қомат афрохт, аз зумраи иншооти ҷашнӣ бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон буда дорои имконоти фарохи фаъолият барои тамоми кормандони дастгоҳи марказӣ ва сохторҳои зертобеи вазорати молияи мамлакат аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо шароиту имкониятҳои фароҳам овардашуда дар бинои нав мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави вазорати молияро тӯҳфаи арзишманди роҳбарияти олии сиёсии тоҷикистон ба ҳайати кормандон дар арафаи ҷашни муҳиму муқаддаси 30-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ намуданд. фармоишгари иншоот дирексияи сохтумони иншоотҳои ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон буда бино дар асоси лоиҳаи ҷамъияти саҳомии кушодаи пилсанёсп қомат афрохт. барои анҷоми тадбирҳои сохтумонӣ дар ин иншооти муҳташам мутахассисони даҳҳо ширкатҳои ватанӣ ҷалб гардиданд. бино аз 11 ошёна, 2 даромадгоҳи асосӣ ва 7 даромадгоҳи ёридиҳанда иборат аст. дар таҳхонаи бинои нави вазорати молия таваққуфгоҳ барои автомашинаҳо, ҳуҷраҳои техникии системаҳои гармидиҳӣ, ҳавотозакунӣ, барқи камшиддат ва таҷҳизоти қуввагӣ, ҳуҷраи тақсимоти оби нӯшокӣ бо пойгоҳи автоматӣ ва ҳуҷраи мудофиаи гражданӣ ҷойгир карда шудааст. дар бино ошхона барои 120 ҷой, ҳуҷраву утоқҳои кории раёсатҳо, қабули шаҳрвандон, нуқтаи тиббӣ, толори компютерӣ, толорҳои маҷлис, раёсати молияи шаҳри душанбе ва кормандони дигар ташкилоту корхонаҳои зертобеи вазорати молия ки то имрӯз макони мувофиқи фаъолият ва шароити мусоиди кор надоштанд, ҷойгир карда шудааст. толори муҳташаму барҳавои маҷлисгоҳ барои 300 ҷойи нишаст, толори машк, қаҳвахона ва боғи зимистона аз имкониятҳои дигари бинои нави вазорати молия мебошад ки ҳамагӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта шудаанд. зикр гардид ки татбиқи муваффақонаи сиёсати молиявӣ давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ натиҷаи дилхоҳ ба бор оварда дар рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими миллӣ нақши назаррас мегузорад. айни ҳол новобаста аз шароити мураккаби иқтисодиёти ҷаҳон ва таъсири манфии омилҳои берунӣ ба иқтисодиёти мамлакат, мақомоти молияи кишвар фаъолияти худро баҳри таъмини дастрасии молиявӣ ба соҳаҳои мухталифи иқтисодиёт идома медиҳанд. пешвои миллат зимни ошноӣ бо шароитҳои иншооти тозабунёд ба корҳои сохтумонӣ баҳои баланд дода аз кормандони вазорати молия даъват ба амал оварданд ки бо дасту дили пок вазифаҳои хизматии худро анҷом дода дар татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва таъмини зиндагии шоистаи сокинони мамлакат ҳиссагузорӣ кунанд. кормандони мақомоти молия низ дар навбати худ нисбат ба таваҷҷуҳу ғамхориҳои пайвастаи сарвари давлати тоҷикистон бобати тақвияти низоми молиявии кишвар ва ба истифода додани бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ки яке аз зеботарин иншоотҳо дар маркази ҷумҳурист, арзи сипосу миннатдории хешро ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон расониданд. тавре ҳамагон хуб медонем мақом, масъулият ва саҳми вазорати молия дар низоми дилхоҳ давлатдорӣ чун дигар ниҳодҳои давлатӣ хело арзишманд ва бозгӯикунандаи ниёзҳои ояндасози ҷомеа мебошад. ва имрӯз дар остонаи истиқбол аз таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатиамон бо ибтикор ва раҳнамоии бевоситаи бунёдгузори тоҷикистони навин, пешвои муаззами миллатамон ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон, бунёд ва мавриди истифода қарор додани бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон собитгари воқеияти мавҷуда мебошад. агар ба воқеияти рушди бемайлони даврони соҳибистиқлолии кишвар нигарем,
дар масири кӯтоҳи таърих бо заҳмату талошҳои бесобиқаи пешвои муаззами миллат заминаҳои устувори инкишофи институтҳои давлатдории навинамон гузошта шуданд ва тӯҳфаи имрӯзаи ҷаноби олӣ ба молиячиёни мамлакат аз шумоли онҳост. бароям воқеан мояи ифтихор ва сарманшаи масъулиятҳо мебошад, ки дар ин даргоҳи муқаддас иҷрои рисолати хизматиро дар радифи дигар ҷавонони соҳибтаҷриба ба зимма дорам. ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо ҷавонон чун ҳамеша бо ироатмандӣ, қарз ва номуси шаҳрвандии худ медонем, ки бо дасту дили пок тамоми нерӯю ҳастиамонро баҳри поквиҷдона иҷро намудани ҳуқуқу ӯҳдадориҳои хизматӣ ва татбиқи сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат, ки барои суботу некуаҳолии ҷомеа нигаронида шуданд, раҳнамун созем. боиси ифтихор ва сарфарозист, ки имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои нав вазорати молия мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ифтитоҳи бинои мазкур яке аз иқдомҳои шоиста ва беназири пешвои муаззами миллат мебошад, ки дар арафаи ҷашни муқаддаси миллӣ симин солгарди иқтидорияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои кормандони соҳаи молия ҳамчун падидаи хушоянд ва хотирмон боқӣ мемонад. дар бинои нави замонавӣ муосиртарин шароит барои кору фаъолияти кормандон муҳайё гардида утоқҳои корӣ бо таҷҳизот ва лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. мусаллам аст, ки бо ибтикори пешвои муаззами миллат соҳаи молияи кишвар ба дастовардҳои назаррас ноил гарда, ҳамчун сутуни боэътимоди давлат дар таъмини рушди иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва амалӣ кардани ҳадафҳои стратегии кишвар нақши калидӣ дорад. маҳз дар заминаи сиёсати хиратмандона ва дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар давраи истиқлолият танҳо дар самти таҳкими сиёсати молия ва андозу буҷет як қатор тағйиротҳо ворид карда шуда, аз ҷумла 2 маротиба стратегияи идоракунии молияи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи молияи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва 3 маротиба кодекси андоз дар таҳрири нав таҳия ва қабул гардид, ки ба танзими идоракунии молияи давлатӣ, таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ, бахусус ғанӣ гардонани даромади буҷети давлатӣ заминагузор мебошад. ин аст, ки дар 30 соли истиқлолият қисми ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ 4,5 ва қисми хароҷоти он бошад 5,6 ҳазор маротиба афзоиш ёфтааст. агар дар соли 1991 ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ 6,1 миллион сомониро ташкил дода бошад, пас он дар соли 2021 ба 27,6 миллиард сомонӣ баробар гардид. қисми хароҷоти он бошад аз 5 миллион сомонӣ ба 28,1 миллиард сомонӣ баробар гардид. миннатдории самимии худро ба пешвои муаззами миллат барои муҳайё кардани шароити муосири корӣ баён менамояд. ҳамзамон қайд менамоям, ки ба истифода додани бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфаи арзишманди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат барои ҳар як корманди мақомоти молия мебошад. маҳз бо татбиқи сиёсати ҳадафмандонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар барои татбиқи низоми идоракунии молияи давлатӣ як қатор ислоҳотҳо гузаронида шуд, ки инам бошад барои баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии мардуми мамлакат мусоидат менамояд. пеш аз ҳама мехостам ба роҳбарияти олии кишвар, алахусус ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, пешвои муаззами миллати мо миннатдории самимӣ баён намоям, ки имрӯз барои мо ҷавонон ва кормандони соҳаи молия чун як шароит барои фаъолият фароҳам овардаанд. дар баробар ин ҳамчун намояндаи воҳиди сохтории ҷалби сармоягузории давлатии вазорати молия қайд карданем, ки ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ташкилотҳои байналмилалӣ имконият фароҳам овард, ки дар давраи истиқлолият барои соҳаи иқтисоди миллии ҷумҳурии тоҷикистон сармоягузории давлатӣ ҷалб намояд. рушди низоми молияи кишвар ва ҳамкориҳо бо
шарикони рушд барои ҷалби сармоягузориҳо ин яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта. раванди мазкур бевосита дар назорати доимии роҳбарияти олии кишвар қарор дорад. бояд қайд намуд, ки дар давраи соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷумҳурӣ муяссар гардид, ки бо як қатор шарикони рушд ҳамкориҳои судманд ва самарабахш ба роҳ монда дар ҳамкорӣ бо ин ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ бо назардошти манфиатҳои миллии ҷумҳурии тоҷикистон як қатор навоварию ислоҳот ҷорӣ намояд. баъд аз шиносоӣ бо шароитҳои бинои тозабунёди вазорати молия, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар толори барҳавои вазорати молия бо кормандони дастгоҳи марказӣ ва роҳбарони раёсату сарраёсатҳои он мулоқот анҷом доданд. зимни суханронии роҳбари давлат фаъолияти сохтори молияи кишварро мавриди таҳлили ҳамаҷониба қарор дода, дастовардҳои ин сохторро натиҷаи талошҳои кормандони соҳа арзёбӣ карданд ва бобати рафъи камбудиҳои боздорандаи рушди соҳа ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. баъд аз шиносоӣ бо шароитҳои бинои тозабунёди вазорати молия, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар толори барҳавои вазорат бо кормандони дастгоҳи марказӣ ва роҳбарони сарраёсату раёсатҳои он мулоқот анҷом доданд. пешвои миллат ширкаткунандагони ҳамоишро бо фарорасии солгарди 30-юми истиқлоли давлатии тоҷикистон таҳният гуфта, бунёди бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистонро самараи суботи сартосарӣ ва ваҳдату ягонагии миллат арзёбӣ намуданд. зимни суханронии роҳбари давлат фаъолияти сохтори молияи кишварро мавриди таҳлили ҳамаҷониба қарор дода, дастовардҳои ин сохторро натиҷаи талошҳои кормандони соҳа арзёбӣ карданд ва бобати рафъи камбудиҳои боздорандаи рушди соҳа ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар суханронии роҳбари давлати тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастовардҳои ин соҳаи муҳим давоми 30 соли соҳибистиқлолии мамлакат сухан рафт. таъкид гардид, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ дар самти ташаккули сиёсати молиявӣ аз ҷумла андозу буҷет заминаҳои муосири қонунгузорӣ фароҳам оварда шуда, садҳо санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардидааст, ки татбиқи онҳо фаъолияти мустақилона ва ягонагии низоми миллии молияро таъмин намуд. дар даврони соҳибистиқлолӣ дар низоми молияи кишвар با مقصد بلند داشتن ثمره‌ناکی با معیارهای معاصر مطابق نمودن اداره آن، تأمین شفافیت و استفاده ثمره‌بخش ذخیره‌های مالیوی اصلاحات گذرانیده شد و وزارت مالیه به نهاد کلیدی پیشبرنده سیاست بودجه انداز، تنظیم کننده به حسابگیری محاسبی، خرید و فروش متال‌های قیمت‌ها و رشد بازار کاغذهای قیمت‌دار تبدیل داده شد. برای عملی نمودن کارهای ذکر شده از جانب حکومت مملکت تا امروز همچنین توسط تطبیق برنامه‌های دستگیری بودجه دولتی بیش از 3.5 میلیارد تومان جلب گردیده است. علاوه بر این حالا برای مکمل گردانی نظام مالیه، انداز و گمرک 8 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ عمومی 1.4 میلیارد تومانی عملی شده ایستاده است. از جمله برای بلند برداشتن ثمره‌ناکی خراجات دولتی، بهتر نمودن نظارت و حسابدهی توسط جاری نمودن نظام معاصر اطلاعاتی و کمیونیکاسیونی در اداره مالیه دولتی، گردش الکترونی حجت‌های بین اداروی، تکمیل نظام الکترونی خرید دولتی، مکمل سازی اودیت بیرونی و اداره کنی نیروی انسانی، تطبیق لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی در حجم 224 میلیون تومانی ادامه داشته. در این سمت جلب باز 68 میلیون تومانی به نقشه گرفته شده است. در نتیجه تدبیرهای عملی نموده حکومت مملکت در ساحه مالیه دولتی، حجم درآمد عمومی بودجه دولتی منتظم افزایش یافته و 24.3 میلیارد تومانی رسانیده شد.
дар идомаи суханронии худ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки барои баландбардоштани самаранокии хараҷоти давлатӣ беҳтар намудани назорат ва ҳисоботдиҳӣ тавассути ҷорӣ намудани низоми муосири иттилоотиву коммуникатсионӣ дар идораи молияи давлатӣ, гардиши электронии ҳуҷҷатҳои байниидоравӣ, такмили низоми электронии хариди давлатӣ, мукаммалсозии аудити берунӣ ва идоракунии нерӯи инсонӣ, татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар ҳаҷми 224 миллион сомонӣ идома дошта, дар ин самт ҷалби боз 68 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. дар баробари натиҷаҳои зикршуда таъкид месозам ки дар раванди банақшагирии бюҷети давлатӣ ва иҷрои он то ҳанӯз як қатор камбудию норасоиҳо вуҷуд дорад. дар мулоқоти роҳбари давлат ки 2 сол қабл 10 майи соли 2019 бо кормандони бахшҳои молия, андоз, гумрук, сармоягузорӣ ва бонкдории кишвар баргузор гардида буд, ба масъулин ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дастуру супоришҳои мушаххас дода шуда буданд. ҳарчанд ки солҳои охир дар ин самт корҳои назаррас ба анҷом расонида шуданд, вале якчанд масъала вахсус ба эътибор нагирифтани имкониятҳои воқеии соҳаи молия ба таври пурра истода нашудани барномаҳои муосири ба ҳисобгирии амалиёти молиявӣ ва се ҷорӣ нагардидани механизми мубодилаи иттилоот байни сохторҳои мутасаддӣ ва норасоиҳо дар ҳамоҳангии фаъолияти онҳо дар раванди банақшагирии дурусти бюҷети давлатӣ, иҷрои босифати нақшаи қисми даромади он ва маблағзории соҳаҳои иқтисоди миллӣ таъсири манфӣ расонида истодааст. вобаста ба ин вазорати молияро зарур аст ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои марбутаи кишвар иҷрои саривақтии супоришҳои додашударо таъмин намуда, ҷиҳати ҳарчи зудтар бартараф кардани камбудиву норасоиҳои ҷойдошта чораҷӯӣ намуд. ҳамзамон бо ин барои ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонидани раванди таҳия ва ташаккули бюҷет, ҷорӣ намудани принсипҳои банақшагирии хароҷот аз рӯи натиҷа, хусусан бюҷети кулонии барномавӣ, таъмин кардани иҷрои нақшаи даромад ва хароҷоти бюҷети давлатӣ ва роҳандозӣ намудани меъёрҳои ҳисоботи байналмилалии молиявӣ бояд тадбирҳои зарурӣ андешида шуд. бо таҳлили аъзои ҷаҳон сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни мулоқот бо кормандони мақомоти молияи кишвар таъкид карданд ки солҳои охир вазъи ҷаҳони муосир бисёр осебпазиру мураккаб гардида, аз як тараф буҳронҳои иқтисодиву молиявӣ, низоъҳои тиҷоратӣ, тағйирёбии иқлим, мушкилоти таъминоти озуқаворӣ, паҳншавии бесобиқаи бемории коронавирус авҷ гирифта, аз тарафи дигар бо дар назардошти инкишофи илму техника ва рушди технологияҳо имкониятҳои нав ба вуҷуд омада истоданд. аз ин хотир вазорати молия якҷо бо дигар вазорату идораҳои марбута барои таъмин намудани суботи молиявӣ дар кишвар ҷиҳати гузаронидани ислоҳот дар самти таҳкими идораи молияи давлатӣ вазифадор карда шуданд. дар баробари зарур аст ки ҷиҳати ташаккул додани захираҳои зарурӣ барои пешгирӣ намудани таъсири манфии омилҳои берунӣ, бартарафсозии оқибати офатҳои табиӣ ва дигар ҳолатҳои фавқулода механизми нави маблағзорӣ тавассути фонди стабилизатсионӣ таҳия ва амалӣ карда шуд. таваҷҷӯҳи зиёд инчунин бар раванди ташаккул ва банақшагирии бюҷетҳои маҳаллӣ ва муносибатҳои байнибюҷетӣ дар асоси принсипҳои иҷрои ӯҳдадориҳои байни ҳамдигарии иштироккунандагони он зоҳир карда шуда ба сохторҳои дахлдор аз ҷумла вазорати молияи кишвар супоришҳои мушаххас дода шуд. таҳлилон нишон медиҳанд ки бо вуҷуди амалисозии лоиҳаҳои гуногуни сармоягузорӣ дар фаъолияти мақомоти молия, андозу гумрук ва омор мубодилаи электронии маълумот дар байни мақомоти мазкур дар низоми вақти мустақим таъмин карда нашудааст. аз ҷумла дар доираи лоиҳаи мукаммалгардонии идоракунии молияи давлатӣ бештар аз $8 миллион амрикоӣ ва лоиҳаи ислоҳоти маъмурикунонии андоз зиёда аз $16 миллион аз худ шудааст, вале то ҳанӯз зимми ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолият дар рақамҳои омории нишондиҳандаҳои иҷрои қисми даромади бюҷети давлатӣ ва бақияпулиҳои андоз байни вазорати молия ва кумитаи андоз тафовут
назаррас мебошад. ҳамзамон бо ин ҷиҳати амалисозии лоиҳаи равзанаи ягонаи ба расмиятдарорӣ амалиётҳои савдои беруна маблағи беш аз 9,2 миллион доллари амрикоӣ аз худ шудааст. лекин дар ин самт то ҳол омилҳои инсонӣ бартарият дорад. бинобар ин мақомоти зикршуда вазифадор карда мешаванд ки масъалаи мубодилаи маълумотро дар низоми вақти мустақим роҳандозӣ карда аз натиҷаи он ба ҳукумати мамлакат ҳисобот манзур намоянд. дар поёни суханронӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии кормандони соҳаи молияро табрик гуфта ба онҳо дар иҷрои вазифаҳои пурмасъулияташон дар ҷодаи амалӣ намудани сиёсати молиявии давлату ҳукумати мамлакат барори кор орзу карданд. дар поёни мулоқот ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазири молияи ҷумҳурии тоҷикистон қаҳорзода файзиддин саттор аз номи ҳайати кормандони мақомот бобати ғамхории ҳамешагӣ ҷиҳати рушди низоми молияи кишвар ва бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор додани бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии мамлакат арзи сипосу миннатдорӣ баён кард. бинандагони гиромӣ, ин буд нашри ҷанбастаи барномаи иттилооти навид. манзури шумо. бароятон шаби хушу хубро таманно мекунем. хайр.